салому алейкум бародаро, мотоцикли фурӯшӣ де дона будааст. Якташ нава, якташ астан рабочияй, камтар ҳай кардагияй. Як моҳ зиёдтар ҳай кардагияй. Де дона ҳай. 5 тавдан де таша ҳамин рӯзи якшанбеяй фурӯхтем. Де донаи гашт мондагияй. Аввал нархош обгирем, баъд далчи гап бизанем. Инаиш ба ҳам пеш бигем ки майдай 5500 нархш. Иш калонай 6500. ҷои сумгириш 6200 сум. Иш ҷои сумгириш 5000 туғри. Доставка любой территорияи Хумсангир. Мотоцикло қарор доранд дар ноҳияи Хумсангир. Доставка ноҳияи 5, ноҳияи Ҷинликул, хуб, ноҳияи Колхозобод. Ҳамин территорияҳо ҳама тарафа доставка дорад. Доставкаш маслиҳат қатъияй. Маслиҳат мешава, доставка мекунем. Як бор заводид кунем ки видео камтар зиёд нашава. Рақамҳои телефонро гап занам 93 360 90 80. WhatsApp дора, кор мекуна. Яке кор накард, занг мезанед, WhatsApp гирӯ мекунем. Кадом одамои дар корай 93 360 90 80. Дабари раҳай овоз камтар буланда ине ки заводид мекунем. Ба ҳар ҳол ина дастам мемонам, ина газ намеқапам. Уже мотоцикл кор кардааст. Масла намехӯрам, навай. Ягон майда проблема надорам. И дигаришани заводид мекунем. Ина бародаро ҳамаш кор хесан. Қадме харидори хизматдай занг бизанам. Пешаш дискай, қафош, калотки. Ина бародар равиш 365 365 3654 3654